9 июл сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров, ки бо сафари давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доштанд, мулоқот намуд. Зимни мулоқот масоили вобаста ба рушди ҳамкории байниҳукуматии Тоҷикистону Қирғизистон дар соҳаҳои иқтисоду тиҷорат, энергетика, саноат, роҳу нақлиёт, илму маориф ва фарҳанг мавриди баррасӣ қарор гирифт. ҷонибҳо сатҳи баланди эътимоди мутақобила ва иқтидори бузурги кишварҳо дар соҳаҳои мавриди назар таъкид карда ба густариши минбаъдаи ҳамкории дуҷониба изҳори ҳавасмандӣ намуданд. Сарвазири кишвар тақвияти ҳамкориро дар соҳаи туризм махсус таъкид карда баён доштанд, ки дар ин самт заминаҳои зарурӣ фароҳам аст. Гуфта шуд, ки кишвари мо дорои иқтидори бузург буда созишномаи дар доираи сафари навбатӣ ба имзо расида рушди ин ҳамкориро таъмин хоҳад кард. ҷонибҳо изҳори итминон карданд, ки санадҳои нави ба имзо расида марҳилаи нави рушдро миёни кишварҳо таъмин хоҳад кард.